ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд ҳам мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. мошинои аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ, ҳам дигар вариантҳо. агар шумо нам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ҳам хали чизое ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшида рекламада мегузорем. дар имзо навраста ВАЗ 2106 ки 69 зур, Nissan Maxima, Opel Astra G, грузовой Газель, ВАЗ 2102, хоб ва Daewoo Tico аст ва Toyota Camry 2, хоб Opel Hatchback ва дигар мошиное ки мо роӣ кардем ки мо пешкашон мекунем мошинои арзон. инчунин сечкам ҳастае. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари назидед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел маркаи мошин лозима, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 115 сомонӣ аст. мо бошад навори имзоро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. марамат рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. якум мошини фурӯшии имрӯза астае баъдон ки срочная Nissan Maxima астае ки соли 46 1997 астае ки ҳам газ ҳам бензин дорад, гази еврачором дорад. объем мотори 6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд мошини якдаста срочна мегӯяд барои модар мегӯяд ҳаҷм меро мегӯяд ба ҳам хотир мегӯяд мошина мефурӯшем. мошин мегӯяд чотка 4 баллон мегӯяд пачка баллонои 15 бо 4 баллонои 16 дорад ки вайша қадиш падарка мегӯяд метием, яъне ки 2 пар баллон дорад, 8 баллон обшин, 4 бо падарка. ҳуҷҷатам дорад дӯстони азиз, алиш намешавад, модараш барои ҳаҷм мерафта ба ҳам хотир мегӯяд сундаркор астае. мошин мега ҳама ҷош кор мекунам, мега бо запчастам мега дора вайшам қатиш падарка астае. дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 18500 сомонӣ, боз муомила камтарак мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакида. якумаш рақамҳои 94 Тоҷикистон Мегафон Лайф пайвастае ва дуюмаш рақамҳои Россия 93 имо WhatsApp дорад. мошин мегад мотор, коробка ва хадавой мега ҳамаш соза мудсон азиз. мошин мега мақсади ганда экономни, яъне ки мошини экономни, мотори простои светои сафед, мошинаи комфортни. 18500 мега срочна мега суми холӣ дар кор, ба хотире ки модара мега ҳаҷ рӯй мекунем, ба он хотир арзон мефурӯшем. дар ноҳияи Рудаки 18500 маълумот дигар маълумота гирем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдон ки аз территорияи Москва, ВАЗ 21010 дар кузифи Караван Универсал. соли 46 2008 сол астае ки сӯзишвораш бензини холӣ, объем мотори 6 литра, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рулш мега гидравлика мега соҳибуш, моторш мега инжектора, ҳолаташ мега 100%, ҳуҷҷат дорад, баллонаш 80%, хадавои нав кардаги мошин дар як дасти бародаи тоҷик монад ки срочна фурӯхта мешавад. нархаш мега капек арзон. нархи мошин 70000 рубл мега соҳибуш бо муомила мешавад ва мошин дар Московский област город Колница қарор дошта. нархаш мега 70000 рубл бо муомила дорад. парамои рақамҳои Россия WhatsApp дорад. Московский област город Колницно. ҳай кадомтон ки медонем амҷара бо медонем мошина аз пеш дида маълумотша мегирем ёки тариқи телефон маълумотша гирем. мошин срочна мега бо ягон сум арзон мешавад. ҳама ҷош мега қоидави дар сурат ҳамаш маълум астае. парамои рақамҳои Россия ва WhatsApp дорад. маълумот дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем.
дӯстони азиз, шумо там агар амхали мошинои фурӯшӣ дар территорияи Москва, аз территорияи Тоҷикистон мошинои майда, боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан боша, маромад пешкаш кунед. мо реклама фурӯшда албатта мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ки гурзавои газел ҳастад, ки инашан дар территорияи Москва. гурзавои газел соли барои 2007 сол, суишфуреш бензин, мотори 4.5 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳолаташ мега хуб, ҳуҷҷат дорад. балнош мегад пеши ақи мегад нав. хадавои кадагии мошин мегад мақсад ки ягон камбудӣ надорад. ягон мошини соз боша мегад дар Тоҷикистон мега алиша мешавад ва сумаки бадрон нархи мошин 410 000 рубл аст бо муомила дорад ва мошин дар московский город Ивантеевка қарор дорад. обшим дар территорияи Москва город Ивантеевка. нархи мошин 410 000 рубл бо муомила дорад. парамои рақамои Россия аст ки WhatsApp дорад. ина шахсоне ки дар комментария хоҳиш мекарданд ки ягон гурзавои газел мона баъри шумо аз территорияи Москва заказ кардагитон бо нархи гуфтагишда арзон муомила мешавад. хоб сон аз вариантҳои алиша дорам, маромад вариантотро пешниҳод кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ки ВАЗ 2106 бо тамоми санъаташкати мошин пол ниход кардагиаст, ҳама чӣ дорад. соли барои 61986 ки ягон зара пӯшидагӣ надорад. суишфуреш газ, бензин, мотори ЖГС, коробка механика, ҳолати мошини Байдрон беҳтарин ай. мошин пол ниход, яъне ки бо пулт кардагия, бо пулт меҷиқи заводид мешавад, бо худаш мембара, ҳамаш комплектатсия, сигнализатсия, обшим ҳама намуд кожини салон кардагиаст. мошин мегӯяд ягон ҷош ягон зара кор надорад. ҳама ҷоша мегӯяд кардаган, ягон зара пӯшидагӣ надорад. дӯстон азиз, дискаҳои 14 шумоизоляция кардагиаст. хоб мошин таразамок кардагия мегӯяд бош бо пул кардагиаст. запаска дорад ва яксола ҳуҷҷат нав кардагиаст. мошине ки вообще необичный, ҳамаш мегӯяд айнол кардагия, умуман пӯшидагӣ надорад. балон пачка, дискаҳои нав, салон тоза, электропакет кардагӣ, шумоизоляция ва ба пулт заводид ва ба пул бо сигнализатор ва светомӯжикҳо ҳам ҳар гуна дорад. обшим мошине ки полни худ тайёр кардагиаст. бо дӯстон азиз, болои ҳам сумаке ҳам вариантҳои алиши ҳам дорад, ки ба ягон опеле соз бошад, опелкати алиш мешавад бо болоиш сумет, агар мошин то соз бошад. ва сумаки нархи мошин мега 30 000 сомонӣ аст, мега 30 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, 7 посёлкада. якумаш рақамои Россия дасти 7072, дуюмаш рақамои Россия тоқа WhatsApp имо 54 WhatsApp имо дорад ва бологиш рақамои прамои соҳибош. алиш ба опел сумаки 30 000 сомон арзандай бо муомилаи хубам дорад. маромад дига маълумота гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G аз Сайбадрон ки дар кузови седан дар территорияи Москва. соли барои 2001 сол аст ки суишфуреш бензини холӣ, объем мотори 6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд мотор соз, хадавои соз, салон тоза, обши мошинча соза мегӯяд ПТС ва СТС ша мегӯяд оригинала мегӯяд соҳибош, балнош мегӯяд 80%, хадавои кардагӣ алиш намешавад. мошин қарор дорад дар территорияи Москва, райони Боброва. амихе маълумот нависаи соҳибшон. Москва райони Боброва. амихе маълумот, агар худтон агар нафаҳмида бошед бо занг занед, ай соҳибош маълумотша гирем. прамои рақамои Россия кор мекунад ва WhatsApp дорад. мошин мегӯяд хайни камтарак бампери пеш қади капот камтарак мелиш кор дорад, дига мошин мегӯяд 100% хали кори сериозне мегӯяд надорад. хоб 160 000 рубл нархи мошин аст, бо муомила ва савдош мегӯяд дар назди капоти мошин мегӯяд мешавад. моторш грауни беҳтарин, хадавои дорад, салон тозакай, балоншам навай, 4 дискаи дига хай обшим мошин фақат ин бампери пеш қади капот камтар кор дошта, дига мошин мегӯяд содаи хали сериозни кор надорад. бештари маълумотои пурра ва аниша аз рақамои поёмда дӯстон азиз гирен. ва агар шумо дар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша, маълумот пешкаш кунем, мо рекламада мемонем. лайкора фаромош накунед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аз Сайбадрон ки XL соли барои 2011 сол, суишфуреш бензини холӣ, объем моториш 2.5 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегӯяд чотка. полни худ мегӯяд мошин комплектация мегӯяд, мақсад мошин мегӯяд магнитофони оригинал, салон кожни, XL американки, обогрев сидени, отопление, обшим хоб старт стоп, мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дорад, XL американка. хел маълумот нависа мошин мегӯяд ҳамаш
пешақи мегӯяд фулае. нархи мошина мегӯяд 110 000 мега мегем соҳибшон бо арзона мекине мегӯяд соҳибаш ва мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 110 000 сомонӣ бо савдо муомилаш дар назди капоти мошин рақамҳошон вавилон ҳастанд. кадоми шумо дар ки мақсад ки маъқул ки бошад метавонед дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. Марама ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки Daewoo Lanos ҳастанд ки светои сафед, соли барои 6 1997, суишвариш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои худаш, 4 балонаи средни, светои сафед, электропакет, кондитсионер. нархи мошин 18 000 сомон аст бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. 18 000 мега бо муомила ва савдош мега дар назди капоти мошин мешавад. дӯстони азиз, шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотро рекунем, мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва аз кадом маркаи мошин ба шумо лозимае дар таги видео мо нависед, мо дар видеои оянда барои шумо пешкаш мекунем. шумо фақат дастгирӣ фаромӯш накунед, лайка обязательно гузоред. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Mercedes-Benz C-Class сечка светои сафед. соли барои 6 1995 аст. дӯстони азиз ки суишвариш газ бензина, гази Евро 4 дорад. объем моториш 1.8 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Mercedes сечка класс 95 сол, гази Евро 4, коробка автомат, 4 диска, салон тоза, мошинча мега нахаду. нархи мошин мега 45 000 сомонӣ аст мега бо муомила дорад. нархи мошин 45 та бо савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи пойтахта. хоб кадоми шумо ки мехаред метавонед аз рақамҳои поён буда бештари маълумот гирем соҳед ва 4 та электропакетам дошта ва коробкашон автомат, нархам қимат нестае. метавонед маълумотро бо худашон бо занг зада гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст баъдрон ки дар кузифи хетчбек светои сери беси соли 2009 солош. хоб суишвариш мегӯяд газ бензина, гази Евро 4 дорад, кондитсионер дорад, дӯстони азиз, балон мегӯяд пачкаи 95%, салон тоза, ҳамаи намуд комфорта дорад, кондитсионер, электропакет, мотор инжектор, газ бензини, гази Евро 4, 4 диска, балон, пачка. нархи мошина мега 60 мегем камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клобда. нархи мошин 60 2009 сола мега ҳамин Astra соҳибашам хеле маълумотша пешкаш кардаем. хай мошин дар навор дар сурат хела тоза метовад. бо дигар маълумотша аз рақами поён буда гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки срочнаи Daewoo Tico. соли барои 6 1997, суишвариш газ бензин, объем мотораш 0.8 литр, экономни простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега на ҳуҷҷат кардагӣ аст, аккумулятори пачка дорад, мошин мега нахадоя камтар ҳамин краскаш хираш дага, не ки мошин мега соза, ҳамин хел агар 97 сола бошад мошин мега соза, айни ки ҳол меравад мебиёяд. нархи мошина мега 8500 мегем бо савдо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, территорияи Конибодомда. нархи мошин 80 000 сомонӣ савдо муомила бо дорад. рақамҳошо 918 вавилон. кадоми шумо ки лозим аст, марама дигар маълумотша аз худашон гирем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигҳбон.